Оташон. Аллоҳу акбар. Аллоҳу. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони азиз, Худованд хайртон тия. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Худованд раҳмату мағфират кун бародаре, ки гузашта шид дар тарафи шаҳри Қазоқистон, дар граница, дурустараш, дар байни Екатеринбургу Қазоқистон. Як бародари гашт вазмин ҳастай. Наворе ки, мақсад, аввали видео монда будам, ҳамин пураш дар телеграми Бобоҷон 1988, Бобоҷон 88 бибинед, 2300 подписчик дорам. Видео чӣ хел задагия, мошино, мурдаҳо, ҳамаш чӣ хел ҳастанд, ҳамунҷа дар дурста мемониш, барое ки Ютуб удалить чӣ мекуна. Ин картҳое, ки мебине, картҳои рафиқ ё ки ҳамсояи ҳамун бародари маит ҳастай, барои мурда равон кардан. Ай дӯстон, картаи худчона, номрои худчона, илтимос, маълумоти пуррара аҳи бачаҳо бигиред. Илтимос, кадме сум надорӣ, даҳақ шудо кунед, гапи бад нанависе, битуне як лайк, комментарий хуб бинависе, ки то видео паҳн шава ва ҳами сум ҷамъ шава, бародаро ба соҳу саломат ба аҳли байтша равон кунем. Худованд сабр тия аҳли байтша. Бародаро қарор доранд ҳозираша дар байни Екатеринбург, шаҳри Қазоқистон, яташ дар морга, яташ гашт вазмин. Ба хеш таворш гап занем. Худованд, чӣ мегӯянд, сабр ҷамил бития ба аҳли байтиш. Илтимос, бародаро, эҳтиёт бошед дар роҳҳо, дар ҷое ки бошед. Марг, зиндагӣ дар дасти Худовандай, аммо эҳтиёт бо ними ҳаёт битиям. Худованд нигаҳбон, раҳмати Худо барои дастгириту. Ассалому алайкум ва раҳматулло. Дар Телеграм будороя, видеои праша бибинед. Худо нигаҳдор.